Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Автотв, мардуми ютуб, мардуми ғариб ва мардуми сарбаланди тоҷик. Дӯстон, имрӯз 21 феврали соли 2025 навор кардам баъри шумо. Обложкаи видеоро диден, то 170 000 хона, яъне ки дар ҳақиқат ҳаст. Мақсади гапам чие? Ба ҳазур бошен, ҳамин канал касе ки нав омаге ҳатман подписатсия кунед мардуро. Барои реклама кардан номерои мо мондагия метавонед ба мо занг бизанед. Дар нори оянда мисли ҳамисона мегирем хона бошин заминтона эълонаш мекунам. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунед ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопирёзки Акаи Нозима тавсия метавем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кору фаъолият мекунанд. Мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Торикистон мебаранд, мерасонанд. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восеъ, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Торикистон бурда мерасонанд. Аз номи канали Саудоте ба ширкати Акаи Нозим занг занед. Мақсад борошон ҳар ҳафта ба Торикистон мераса. Марама занг зад сон роҳӣ кунед бортона. Ба эълони якумон мегзарем дӯстон. Эълони якумон чие? Квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, исни Зарафшонда, аниқтараш дар бозорчаи Зарафшоншер бачаҳо. 3 комната дорад. Дом худаш 9 этажай, хона бошад дар 2 этаж айни ҳол қарор дорад. Квадратча гап надорум. 80 метри квадратӣ бардоро, и шутка нест. 80 метри квадратӣ, 3 комнатаага. Бинен. Номеро якумон 002 20 11 10. И телефони дастиша 926 12 22 23 бошад. Анаида ватсабасай бардоро. Метавонед ки занг бизанед када ҳатман. Обу свет доимиай, яъне ки ҷада масъалаи барқ, свет умуман намебарад, чихе ки ба ҳамагон маълум аст. Дар наздики хона дута мактаб ҳастай, поликлиника ҳам ҳастай, беморхона инфексиониум ҳастай бардоро, ҳатто инфексиони, масҷиди Мехкалон, аптека наздикишда, супермаркети Зарафшон ҳам ҳаст бардоро. Ремонти хона 80%, конкретни харидоро марҳамат кунед. 80% ремонти хона. Каначкаи маршруткаи 8. Бардоро нархи хона 880 000 сомонӣ. 3 хонагай бардоро дар шаҳри Душанбе. Конкретни харидор як рафта аз наздик бибинед. Хона дар 2 этаж, дом худаш 9 этажа, домои нав. 2 миллион мегзарем. Элон димон як тега квартираи фурӯшӣ дар Хуҷанд. Анай бошад дар 13 микрорайон айни ҳол қарор дорад, чихе ки шумо худтон дидистен. Як комнатагай 38 метри квадратӣ. дӯстон, ин нарх навора айдили худам ман намемонам, яъне ки касе ки ҳамин соҳиби хона ҳаст, ҳамин худаш мемонад. Мисол, агар шумо хонатона фурӯхтанӣ бошен, дар эълони ман монед, нарх навоша худтон мемонед, ман намемонам ку. Хона цокилияй 38 метри квадратӣ, як комната 220 000 сомонӣ мега. Рақамона 120 31 17 83 WhatsApp дорад. Метавонед акада занг бизанед. Дар бинои нав айне ки таъмираш чоткай. ҳамин хаки цокилия бардоро. ҳамом ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай мақсад. 3 миллион мегзарем. Эълони семон конкретни эълонай кушкинани ҳаловат барем бардоро. Квартираи фурӯшӣ дар Ваҳдат, назди беморхонаи марказида. 2 комнатаага дар 10 ошёна, лифт навхи 100%. 46 метри квадратӣ. Рақам 555 10 20 20. Анами номеро да WhatsApp ҳастай дӯстон. Метавонед ки акада занг бизанед. Мо ба шумо бардоро хона неу комфорт мефурӯшем. Хона неу комфорт мефурӯшем бардоро бари шумо. Бо дизайни замонавӣ, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Хона дар бинои замонавӣ қарор дорад. Ремонти хонаро устои кагие ки таҷрибаи 9 сола дорад бардоро. Таҷрибаи 9 сола дар Федератсияи Россия дорад. Ҳамон ремонт кардагия хонара. Тамоман аз ремонте ки мақсад дига устова мекунанд, фарқи беҳад калон дорад. Аз аввал ай мелачи саркаги то чизои калонша мақсад фарқ карда мешавад. Яъне нақшгузори кагие бо дизайни замонавӣ ремонт кардагия мақсад. Хонаҳо ҳаммом, кухни ва коридор тёпли пол дорад. гузаронаге аз ҳисоби тёпли пол бардоро намӣ гум мешавад, доимо хонаи шумо гарм мемонад. ҳаммом, пол ва
стенаҳо то потолок гидроизолясия дорад, ҳамхе кардагӣ, то ин ки қатраи об дар болои сари ҳамсоятон нарава бардро. Чорум эълон мегзарем. Эълони чорумон хонаи фурӯшӣ дар Душанбе, назди мошин бозор дар бардро. Назди мошин бозор. 3 комната дорад, 3 сотиқай. Нархша мегумтон ҳатман дар ҳамин канал лайка мезем бардро. Ба хотири нархи ҳамин хона 188,000 сомонӣ нархи хона. ина марҳамат кунед, срочно занг бизанед агар нафурӯхта бошаш. Рақамона 145 46 0707 WhatsApp дорам ба ҳамдастӣ. хона дар наздикии мошин бозор ҷойгирай. таъмир шудагӣ, обу свет ҳаст. ҳаммом дар дохили хона айнаки бардро. маршруткаи 41 мерава ҳамтарафу. занг зем бародаро акада, рақам охираш 0707 145 46 қатӣ. конкретни харидоро марҳамат кунед, каси харидор нест, илтимос ғамшон натен. панҷум мегзарем эълонда. эълони панҷумонам эълони хубай. хонаи фурӯшӣ дар Ёвон, деҳаи чорраҳа. 3 комната дора, сотиқишда гап надорам. 17 сотиқи замин дора бардоро. 17 сотиқи замин 200,000 нархи хонара гуфтаси акавон. каси харидор ҳақиқияй биёя аз наздик боз муомила мекунем мега. рақамона 135 34 0229. хона дар деҳаи чорраҳа. деҳаи чорраҳа дар Ёвон, деҳаи чорраҳа дай. таъмириш чоткай бардоро. ҳавои тоза чоткай бардоро. боз савдо мешавад. барзамеки 200,000 нарх мондагиай. рақамо охириш 0229 да метавонед када занг бизанед. рафта як аз наздик бибинед агар очашам ҳастай. шашум эълон мегзарем. эълони шашумон чие? боз хонаи фурӯшӣ дар Ёвон. иш бошад дар ҷамоати Даҳанай. 3 комнатага 6 сотиқи замин дорад. 170,000 нархи хонара гуфтаси акамон. бинед. ремонташ средняй, яъне ки хубай. 170,000 нархи хона. рақамона 127 92 75 72. WhatsApp дорем, метавонед акада занг бизанед. ҷамоат Даҳана 3 ҳуҷра 6 сотиқ бо чидми фарабардор. калидори калон дора. ош ҳастай. свет бегаи мешахтон медонира. ҳолатиш почти коробкаи да, хеле 100% ҳисобш намекунем. ҳафтум эълон мегзарем. эълони ҳафтумон чие? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, доми Валиш да дӯстон. дар доми Валиш хона дар 4 этаж айни ҳол қарор дорад. дом худаш 10 этажкай. 2 комнатага 54 метри квадратӣ. 450,000 нархи хона. рақамона 119 92 14 32. WhatsApp дорад. обу светш постояние. иҷада свет намемра бардоро. постояние. мактаб Садиқ бозор ҳастай. дами дом бардоро сталоби турки ҳастай ки таомҳои туркӣ мепазанд. ҳастай мехел. артел ҳастай бо ҷое ки бонувон, яъне ки ба ду занги машғул мешаванд. рости гап. бемор дорем мегӯяд, яъне ки барои муолиҷаи ҳамун бемор $11,000 дар корай. аз ҳамин сабаб срочно фурӯхтанем хонара. хонаи хубай. ҳолати худаш даст ҳастаяништа 100% ҷавоб мешавад ки худон дидестен. рости гап фурӯхтаниш набудем мега, сабабе ки бемор дорад, аз ҳамин сабаб мефурӯшам. занг бизан када дер намонед. ҳаштум эълон мегзарем. эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав, селбури 1 дӯстон. ҳавличара бинем, ҳавличара баҳо биден. пони хос стяжкашаб кардагиа бинен. стяжка дора. агар очам дора, чортарафш маҳкам, дарахчоам ҳастай. ҳолати хона хуб, бад нестай дӯстон. 6 дар хона, 4 сотиқи замин. бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. яъне ки дар ин хона чизе ки ҳаст, бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. рақамҳои дастии русӣ 915 ба +7 915 119 14 43. и телефони русишай 901
79 55 878. ана да баша телефони дастиам. ҳамин рақамаш хулас. марҳамат кунед бардора занг бизанем. 9 миллион мегзарем. квартира фурӯшӣ дар Душанбе. иам сини рӯдаки дай. квадратш бад нестай. ошёнашам хубай. дар 5 ошёна 50 метри квадратӣ. 2 комната агай дӯстон. ҳаммому ҳоҷатхонаам дорад. кухняам ҳаст. хулоси гап бо тамоми шарту шароити зиндагӣ муайё кардагӣ 340,000 сомонӣ. кӯмак дар коммент бинависем бардора ҳамин эълони ки ҳозир шумо дар гуфтум дар нархаш арзанда бошад. ҳатман фикрҳои худтона дар комментария бинависен бардоро. ман насиб боша илоҷ мекунам, хонаи арзонтар пешкаш мекунам. рақамаш хай мондагием, охираш 91 39 ватсап дора +988 88 хати 10 миллион. боз як тайгар квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. иам сини Фирдавсӣ дай бинен. 2 комната дорад. дар якум ошёна 38 метри квадратӣ. рақамон 91 40 25 80. и телефони дасти акамона метавон када занг бизанед. хона дар бинои хубай. бинош бинои нағз. 38 метри квадрат ам бошад. ҷош нағзай, таъмираш чотка нав кардагӣ. ҳамомаш ҷидоя бардоро. ҳоҷатхонаш хатӣ. бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. маконаш тарафи 7 ахтар дай. аниқтарша бигем 350,000 нархи хонаро гуфтесай. боз харидоруда арзон мекунем. 11 миллион мегзарем. элон 11 чияй? квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. сино аниқтари сини Зарнисорда. 2 комната дар 10 ошёна айни ҳол хона қарор дорад. квадратш бад нестай. 44 метри квадратӣ. ремонташ хуб. рақамона 100 48 1000. ватсап дорад. бардора медонам ки дами хона дами нарх арзандай. ҳатман бари ҳамин хона як тайга лайк ҳамезанем. меҳмон бошӣ ҳатман подписатсия кишед. бача айта ҳичи намеравам. 317,000 нархи хона дар маҳаллаи Зарафшон ҷойгирай. таъмираш нав. дар наздикиш масҷид ҳастай. мактабу боғча ҳастай. варзишгоҳ бозор ҳастай бардоро. ҳуҷҷатош бо барзами 100% тайёрай. лифт кор намекунад ки. расидем ба анҷоми барнома. лайкҳоро фаромӯш намекунед. дар канал ҳатман подписатсия дӯстон. барои реклама метавонед муроҷиат кунед дар навбари оянда, яъне ки дар видеоҳои дигар мисли ҳамин инсонҳо хонаи шуморанӣ ёки мошинтона реклама мекунам. ба шумо ташаккур мегӯям ки то ҳамин дам бо мо будед, яъне ки навбари маро тамошо карда. аз шумо миннатдор. то навбарҳои оянда худои ёр мададгортон боша. паноҳтон ба худо. комменти бад нанависонед. худои ёр мададгортон бошад.